Ҷаҳон аз номи модар гирад оғоз, зи як инъоми модар гирад оғоз. Ҳама он гуфтаниҳое ки дорем, зи шири хоми модар гирад оғоз. Аз он сар мекунем, ки бе дуо кори мо пеш намеравад. Устоди азиз, як дуо барои рафти филми «Деҳотӣ» қисми 9. Ин суханое ки шумо гуфтем, дигар забону Парвардигор хонаш фақат туи хона боша. Омин, Аллоҳу акбар. Дӯстони азиз, саломи зиёд бар якояки шумо. Мо идомаи филм ҳастем. Шамс, ту дар назди холаи ман чӣ мековӣ? Холат Шамса бо маблағ харид. Чӣ хел мешавад ин? Туро арзон фурӯхт. Виҷдон надоранд, мегӣ? Не, виҷдон надорад. Чӣ хел мешавад? Деҳотӣ, муборизаи мо ҳоло тамом нашудааст. То он рӯзе ки ҳаёт аст, зиндагӣ аст, мубориза давом дорад. То охир мубориза мебарем. То охир мубориза мебарем. Ман гумон мекунам, ки мағлуб намешавам. Хола, ман гумон мекунам, ки мағлуб намешавам. Хайр, нашо, дар давоми қисмати зиндагӣ мебинем, ки ки мағлуб мешаваду ки не. Ин духтаратро ба Хайрулло доданӣ ҳастӣ? Ҳозир аз Хайрулло даст кашидаму ба Шамс доданӣ ҳастам. Хайр бин, Бадриддин, съёмка ра идома медиҳӣ. Барори кор, бо дуои шумо, хайр.